ассалому алайкум бародарони гиромӣ, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо автори ин канал. Ин сеюмин выпуски мошини арзоне. Мошини арзонаи 7000, 8000, 10000, 9000 ҳаст бародаро. То охири видеоро тамошо кунед. Ман боварӣ дорам бародаро, агар шумо мошини арзон хариданӣ бошен, то охири видеоро тамошо кунед. иншааллоҳ ки меоянд ягон мошин. Агар видео ба шумо маъқул шид, дастгирии худро дарёфт надорем бародаро, ҳатман подписатсия кунед бародаро, лайк монен ва мегзарем ба видеои имрӯза бародаро. То охира тамошо кунед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 бародаро. соли барори 6 май. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 11000 сомон мега, 84000 рубли русӣ мешавад. номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед. мошин 4 баллонаш нава, аккумуляторш нава, ягон проблема надорад. занг занед, чахчах кунед. мошини навбатӣ бародаро Chevrolet Dacia соли барори 2003 май. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газе, коробка передачаш механик. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 35000 тоҷикиш мега, ба рӯ бигардонем 269000 мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экране бародаро. марҳамат балечки Chevrolet, марҳамат занг занед, маслиҳат кунем, вариантҳои худтонро пешниҳод кунем. бо мошин арзон мешавад. мошини навбатӣ бародаро Opel Astra F мебошад ки соли барори 1990. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 22000 тоҷикия, ба рубл гардонид 169000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд состояние мошин хуб ай. 4 та электропакет ай, замокош, задни камера дорад, чихол ҳамаш тенҷа. бо мошин арзон мешавад. имо дора номерош. касе ки харидор нест, илтимос занг назанед. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран ай. занг занед, хитон бо вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, чахчах кунед. мошини навбатӣ бародаро ВАЗ 2110 соли барори 2005 май. объем мотори 1.6, сӯзишворӣ бензин, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Хурҷанд. нархш бошад 16000 сомон ай, ба рубли ҳозира 123000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошинча находовай, ҳуҷҷатҳо 60 солаи, 4 баллон навай, срочна. марҳамат бародаро, 16000 тоҷикия. номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед, мошинчара договор кунед қад соҳиби. мошини навбатӣ бародаро Lada Priora соли барори 2008 май. объем моториш 1.7, сӯзишвориш бензини холи, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархшаш 45000 сомон мега, ки ба рубли ҳозира 346000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин нав омадагӣ, любой ҷо баренша, нишон тиенша, задагӣ пусидагӣ умуман надорад. ҳамаш қоидавия, ҳамаш кадагия, документош, тонировкаш хати, ҳамаш хати 1 сола ҳуҷҷат дорад. бародаро, номерош дар рӯи экран ай. марҳамат занг занед. не дихта падарка бидай. касе ки мошина мехаридай, номерошам дихта падарка бидай. марҳамат бародаро, занг занед. хуб, мошини навбатӣ бародаро Opel Vectra бечка мебошад ки соли барори 1999 май. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 41000 сомон мега, ба рубл гардонем 316000 рубли мешавад. ва соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш 100%, коробкаш ҳамаш 100%, задагӣ нест, гарантияш қати 4 баллони пачка дорад. ҳамаш вобшим 100% мегӯяд соҳиби мошин. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран ай. занг занед, хитон маълумоти бештара бо аями соҳиби мошин гиред, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошини навбатӣ дӯстон Opel Astra F мебошад ки соли барори 1995. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ,
коробка передач механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар дарвоз нақши бошад 27000 сомон ба рубли ҳозира гардонем 207000 рубл мешавад. шахсоне ки мехоҳанд аз мошин маълумоти бештарро дастрас кунанд, марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экран нависяга, марҳамат занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед бародарон. хуб бародарон, мошини навбатии мо Opel Astra F мебошад ки соли барои 1995 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензини холли. мошин коробка передач механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар Хуҷанд. нақша бошад 32000 сомон мегавад, ба рубли ҳозира 246000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экране, марҳамат занг занед бародарон. соҳиби мошин мегӯяд ки чашкош навай, пломбаи хит родное, аркаш техосмотр документош 10 моҳи дигар, 4 баллон пачка, ходовой ҳамаш 100%. мошин бо арзон мешавад. марҳамат бародарон, занг занед. мошини навбати бародарон Toyota Corolla соли барои 2001 объем моториш 1.5 экономичный, сӯзишвориш бензин газ, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Ҷалолиддини Балхӣ. нақш бошад 40000 сомони тоҷикия, ба рубл гардоне 307000 рубл мешавад. боз савдо ҳам мешавад. мошина состоянияш нормальная. соҳиби мошин мега мошин срочно фурӯхта мешавад. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экране. шахсоне ки ҳам мошин интерес нашунад, занг занед, маълумоти бештарро дастрас кунед аз соҳиби мошин. мошини навбати бародарон Opel Astra F мебошад ки соли барои 1999 объем мотори 1 бахшиш бародарон 1998 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша бошад 32000 сомон мега 145000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экран ҳастанд, марҳамат занг занед. соҳиби мошин мега срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош 10 моҳа, кондитсионер дорад, дискои баллон 16 дискои баллон. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экран занг занед, бо маълумоти бештар худтон дастрас кунед. хуб бародарон, мошини навбати вазн вест мебошад ки соли барои 2019 объем мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензина, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша бошад 89000 сомон мега, ба рубл гардонем 283000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега лада веста номаш, кондитсионер, печка, обогрев сидельни, ҳамаи навбатора дорад. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экране. занг занед, шахсоне ки мошин харанд, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. мошини навбати бародарон Opel Astra F мебошад ки соли барои 1998 объем мотор 1.6 бензин газ, коробка передач механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Хуҷанд. нақша бошад 33000 сомон мега, ба рубли ҳозира 154000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экране, марҳамат занг занед. бародарон, аз шумо хоҳиш, агар видео шумо дар маъқул шид, як лайк борон кунед ин видеоро бародарон. аз шумо хоҳиш ва касоне ки подписатсия кардаги нестанд, ҳамунҷа кнопкаи сирхай бародарон подписатсия кунед, дастгирӣ кунед моро бародарон ва дар охири видео бародарон комментарияда нависен ки кадом мошинҳоро бисёртар ба навор бигирем, кадом мошинҳоро дили шумо мехоҳад бародарон ба навор мегирем ва мо мегузорем ба видеои навбати. мошини навбати дӯстон вазн 2115 мебошад ки соли барои 2000 объем мотор 1.6 бензина, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нақш бошад 9000 сомон, 65000 русӣ мешавад. номерош дар рӯи экран ҳастанд. мошина камбудиш чия бародарон ки мошин камтар хоб кардага ҳози заводӣ намешавад бародарон, бо арзон ҳам мешавад. марҳамат бародарон, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. ва бародарон, дар ин ҷо видео ба анҷом мерасад. агар видео шумо дар бародарон маъқул шид, ҳатман лайк монед ва подписатсияро фаромӯш накунед.